дар чанд ниҳоди давлатии тоҷикистон аз ҷумла додгоҳҳо тағйироти кадрӣ сурат гирифт. Бино ба фармонҳои раиси ҷумҳури Тоҷикистон ки рӯзи 11 апрел нашр шуд, раҳбарони додгоҳҳои 7 шаҳру ноҳияҳои кишвар ва раисони додгоҳҳои иқтисодии Бадахшону Хатлон иваз шуданд. Эмомалӣ Раҳмон дар мавриди аз вазифаи додраси Додгоҳи Олии Тоҷикистон бозхон кардани Сулаймон Қосимзода ба Маҷлиси Миллӣ дархост додааст. Хадамоти матбуоти президент мегӯяд, дар мувофиқа бо раиси ҷумҳур доститонҳои Ҳамадонӣ, Муъминобод, Гулистон, Истиқлол, Ашт, Деваштич ва Кӯҳистони Маҳҷон нав шуда, дар чанде аз раёсат ва сохторҳои оҷонси зидди фасод низ тағйироти кадрӣ сурат гирифтааст. Бино ба як фармони дигар, Бахтиёр Муъминзода фармондеҳи нируҳои хушкигарди Қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон таъин шудааст. Инчунин рӯзи чоршанбе бо қарори ҳукумат Раҳмон Носир, мудири Тоҷикфилм, Сайфиддин Давлатзода, муовини вазири маориф ва илм ва Орзу Аҳмадзода, муовини раиси Кумитаи давлатии сармоягузориву идораи амволи давлатӣ таъин шуданд. Раиси ҷумҳури Тоҷикистон аз афроди тоза таъин хостааст, ки тамоми нирӯи худро барои пешрафт сарф кунанд. Чунин тағйироти кадрӣ солҳо боз мавриди танқиди мухолифон аст. Онҳо мегӯянд, ин тағйирот асосан аз ҷойвазкунии кадрҳое иборат мебошад, ки солҳо боз дар деги ҳукумат меҷӯшанд.